Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Рӯзи саиди ҷумъа ба ҳаматона муборакбод мегӯм. Бародаро дар шаҳри Екатеринбург ҳамаи бародари мо ҳуҷҷатошонро гум карагиянд. Қаландаров Абдулҳақ Сайдалиевич, соли таваллудаш 1972, 26 август. Ин бародар бояд Тоҷикистон мерафт. аз сабабе ки ҳамаи документҳоша гум карагияй, паспорт, загранпаспорт, права ҳеҷ ҷо рафта наметавонад. илтимос касе ёфтагияй документҳои ҳамаи бародара дар номерои болои экран муроҷиат кунед. илоҳим худованди бузург тамоми халқи мусулмонро дар паноҳи худаш нигаҳбон бошаю ба сари баланд ба қиссаи пур ба ватан баргарданд. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. созе бародаратинҷа саломатитон хуба? Ман Қаландаров Абдулҳақ Сайдалиевич дар ҳамин шаҳри Екатеринбург, кӯчаи Кировоградский, райони Уралмаш ҳуҷҷатома гум кардагиам. дар дурунаш паспорти хориҷӣ май, паспорти тоҷикияю правомай, шаҳодатномаи ронандагӣ май. аз шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад кадоме ки ҳамин ҳуҷҷатҳои маро ёфтагӣ боша, ин ҳамин суратам дар болояй, ҳамин суроға ман ҳозир менависам ба ҳамин рақамҳои телефон ё ҳамин суроғае ки ҳозир ман менависам ба ҳамин оварда тиен. аз шумо миннатдорем. бародаро ҳамин маро дастгирӣ кунем, ман бояд хона бурам, ҳуҷҷатҳоям гум шидагиай.